ассалому алайкум дӯстони азизи ма. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, имрӯз боз як рӯзи дигар ки ҳаво беҳад хушрӯя дар ватан тарафи ҳавлӣ рафтистем. ҳавлида гандамҷӯш бо баъзе ҷода гандам куча далда ҳар хел меган. ҳамин гандамҷӯшкунӣ рафтистем духтаро. саҳар қати меандозам баъд бегаҳда мешава. деги калонда мекунем дар хонаи ҳеварам. ҳавлӣ рафтистем духтаро, бо мо бошен. барои шумо бо навор кардам аз ватан ки тамошо карда аз наворҳои ман ҳаловат барин. дӯстони азиз, раҳмат барои ҳаматон, барои дастгирӣ, барои суханҳои хуб. лайка фаромӯш накунен, ҳатман лайк монен то навори мо ба дигарон паҳн шавад, ба дигарон роӣ кунен навори мара. лайка монен, дастгирӣ кунен. иншоалло ки наворҳо барои шумо кӯшиш мекунам тез шава. бинен ҳама иҷо сабз, иҷа гелусои боғи ҳамсоя биромада, гелусои саб сархшда. хай мошин ки рафтиста буд хе хушрӯ наметова. иҷа нами ҳавли ҳевар май беҳад ҳози ҳаво хушрӯ, ҳама сабз, ғуроҳо тарафда ғураи олу слива чихи ба маззаҳа. ғура хӯрдем, хайваиша навор накардам. ғура хирира ки ба бисёриҳо мебинан ҳавасшон мекуна. иҷа да ҳар чиза коридагия агарода дар иҷа гандамҷӯш ина алакай пухта, як соат дига ҷӯша тамом. ина хела шира гирифтай пухтай да алоб кардем, берунда бисёр кардем, деги калонда кардем. ира бинен чӣ хел хушрӯ шудай. ҳамаи чӣ дора дар нушта. як хӯроки миллӣ монае ки ҳама вақт ира ёд мекунем бо чӣ қафоиданокай барои организми ҳар яки мо. устухона ба қувват мекуна. ҳами бисёрии организм калсий намераса, калсийра барқарор мекуна. хӯроки бо лаззатай. духтаро, аллакай хабари хуша барои шумо пешкаш мекунам ки ман хела буд хидмам интизор будам ҳамин хабара барои шумо ҳаматон доҳози гап мезанам, мефаҳмонам кадоми хоҳиши кор кардан дора, кадом мехоҳад ки маблағи иловагӣ ҳар моҳа, ҳар ҳафтаина дошта боша. маоши ҳар моҳа мебиёя, ҳар ҳафта мегзара. анами ширкати атомӣ барои ҳамаи мо шанс додагия. занҳои азиз, кадоме ки мехоҳад ки кор куна, номерои рӯи экран муроҷиат кунед. тамоми витаминҳое ки дар и ширкат ҳастай барои организми ҳар яки мо фоиданокай, барои ҳамаи касало фоида дора, барои барқарор кардани иммунитет. аз ҳама витамини беҳтаринаш бо хемохима бисёр витаминҳо дора. боз аз ҳама ки номдор шаид ма ба модари худам ду пачкаша харидагим, спирулинаша гирифтагим, таналниша, бисёр чизоша барои худам харидорӣ кардагим. барои шумо тавсия медим ки номери як дар ҷаҳонай. духтаро, хабари хушам меяд ки дар тоҷикистон ҳам бошен, шумо маош гирифта метонен аллакай бо қирғизистон пайваст кардан. тоҷикистонам дигар мушкилӣ надорем ба борза касканирам, ба маблағгирӣ ҳар моҳарам. духтаро, кор беҳад кори осоне, расходи зиёдӣ надора. аз ҳамин кабинетон як бор дар 6 моҳ харид мекунед, тамом. ҳар моҳа харид надора. дар як моҳ чанд бор маош мегирен духтаро. танҳо 2 одами активни мебурен, тактонда структуратона месозен. одамотон кор мекуна, ё хеше ҳамсоя дугона, ё оилаи худтона ягон ҳамроҳ мекунен, кора пеш мебарен, соҳиби маош мешавен, зиндагитон беҳтарин мешава, дигаргун мешава. кори нағзе ки ма барои шумо тавсия медиҳам духтаро. ма худмам ки кор мекунам, кори беҳтарине барои ҳамаи шумо да ма бо дили пур гап мезанам. номерои рӯи экран да муроҷиат кунем. беҳтарин наставникае ки ҳамаи шуморо ёрдам мекунам. ман наставникои нағзе барои шумо тавсия медиҳам духтаро, ки наставники ғамхора ҳамроҳи худи шуморо кашида мебара, ба қуллаҳои баланд мерасона. муроҷиат кунед номерашонда. гражданин тоҷикистон ҳам бошен, кор кардан метонен, маош гирифта метонен. духтаро, номерои пай маълдада муроҷиат. духтаро, бисёриҳо ҳами навори пешнада барои бисквит пурсидан, барои духовка пурсидан. каме хостум суҳбат кунам ки бо навори оянда фаромӯш мекунам. ҳами бисквита пурсидан ки и дута ҳаштахмай ҳо духтаро, ма дар ҳамун навор гуфта будам ко дута алоҳида пухтагиам, ҳаштдонагӣ тухм қатӣ. баъд баъзеҳо хиёл мекунанд ки айби духовка, духовкаи ма духтаро, айби духовка дари дилабастагӣ намешавад. дилабаста каму зиёди орд мешава. орда каму зиёд нормаш қатӣ намедозен. баъд духовкаро барвақт мекушен. оли бисквит нопухта мекушоен, вай ҳоли на пухтеста анам вақт ба мечаспа, дига абиём наметия. барои ҳам то пухтанаш дарша накушоен. камтар хали бӯи ҳамо бисквит мебуроя ку мефаҳми. ҳамо вақт ба бинед баъди ҳами 30 дақиқа 35 дақиқа мепаза. баъд мегиренша. иам бо як нозуки бисквитае ки барвақт кушод дилабаста меша. хушрӯ пухтагӣ нест ҳами ҳисоб.
баъд духтаро бо саволҳо буд ки духовкаи шумо чӣ хеле намудааи. Ман духовкама беҳад бисёр гуфтагим, дар наворам нишон додагим, бо подписчикои нав омадисиян. Ҳар рӯз иққадар одамои навай ино мепурсанд ки чӣ хеле духовка доред. Духовкаи ман ханзай германския меган, лекин сборкаш дар Беларусия шудагай. Дар Беларусия сборкаш кардагиян. Беҳад духовкаи хубай. Бо ҳастай духтаро духовкаи нағз ина ман навори пешнада парафтум. Духовкаи беҳтарин дора уҷада кристалл. Аммо туркиё нағзан духтаро. Ам духовкаи туркия ки духовкае ки барои пахти паз ина хонаи очаи худамда бекуай. Беҳад чизои хушрӯ ба ҳам мепаза келин мо нишон медодум. Хидмам пахтагим чанд борои чизо нишон додагим. Бекорам нағзай. Бо кристаллам нағзай. Кристаллам дидагим пахти пазша. барои ҳамин камтар хостум маълумотиам барои подписчикои нав ки ё кадомиш ки ай пешинарам ки ҳамин гапои мара нашнавида буд. Анами хел духовкаи мо ҳамин хелай. Мақсад ба одил амо бисквит пухта метонем, мешава, лекин дар листи худаш не дар формочкаи барои одил доро ба ми савола мешна формочка қати пазен мешава духтаро. Акай ҳама духовкаи одил ки як тараф спирал надора, як таш дора, ба ҳамо пухта шудагиай духтаро. Шумо дига духовкаро безеб нагӯен, дига духовкаро нагӯен намешава. Айби худи одам агар рецептану тоғрӣ кунад камизиё чава ба намхе мешава. Ҳатман як тарозу харидорӣ кунед духтаро ки кортон беҳад осон мешава. Озир рецепто бисёр ба тарозу айда ба граммай. Дар курсам ки бихонанд ҳеҷ вақт ба қошуқ намефаҳмонанд. Дар курсам ба грамм мефаҳмонанд. Ҳатман тарозу гирен, ягон арзонакшам гирен мешава. Дар инҷа духтаро меваҳоро худам реза кардам ки кӯдакода реза кунӣ ба тез мехӯранша. Духтаро ма группаи телеграм кушодагим, канали телеграм кушодагим. Телеграмам барои занҳояй рецепт мепартом, ягон гап мезанам уҷада. Кадоме ки хоҳишмандай мехоҳад ки дар канали телеграми ма обуна шавад, силкаша дар поёни навор мемонам. Дар омада обуна шавен. Боз ягон навигарӣ шуд, ягон чизое ки рецепт шуд, ман дар ҳамуҷа парфтан мегирам. Шумо бохабар мешен духтаро. уҷада ҳар рӯз активниям. ютуб да намеша ки ҳар рӯз ман навор кунам. Камтар наворои ютуб ман рецепт сиёмка мекунам қиинтарай. Мисол хеле раҳ ба рост боша, ягон навори оддӣ боша осонай. Вақте ки рецепт боша монтаж куниш влог қиинтарай духтаро. ами ҳисоб дар телеграма фаъолтарам. хоҳишмандо бо кадом мехоҳад инстаграм дорам, дар инстаграмам ҳастам. мехоҳен ягон савол тен видео рецептои короткия инстаграмда, дар телеграмам ҳам короткие рецептоай хоҳен ина силкашам мемонам. дар омада обуна шавем. подписчикои нав ба фикрам бисёриҳо ҳоли намедонам. ман хелашу телеграма дар бораш гап назадам. ҳозир хела подписчикои нав бисёр пайваст шудагиянд дар каналам. шукр ки ҳамин шумо ҳастен. канали мо пеш мерава бо дастгирии шумо. ҳазор раҳмати калон ба ҳамаи шумо, барои ҳамаи занҳои азизе ки дастгирӣ мекунанд, суханҳои хуб менависен, комментариҳо бениҳоят хуб менависен. кадоме ки нияти хуб кард, худованд бар шумо ҳамон ниятҳои худтона баргардонад. худованд нигаҳбонтон боша. соқ саломат. бисёриётон дур аз ватанен. соқу саломат ба ватан баргарден бо дасти пур, бо сари баланд. ин ҳами хеле ороиши оддӣ кардам аз пеши худам. ин ҳами чӣ хеле ки дар фантазиям омад, ҳам хеле тайёр кардан гирифтам. хеле ҳам тез да хушрӯ мевара, мева безеб намешава. ба ҳавас бо чӣ хеле ҳамаш асарти када. дар инҷа духтаро чӣ рафта будам? якта кафеи анситу ҳастай. кафе бениҳоят хубай, кафеи хуҷандиҳояй дар ҳамин душанбе қарор дорад. кадоме намедона анситу тарафи маяковскидай. хӯрокош бо лаззата. инҷа салат гирифтам. салат айсберг будай. қати вай капусти китайский, пекинский. баъд пюревачи гирифтам. тифтел, қати зирбакш, камтарак зирбакш қати. ҳама қачиз вай маъқулум шуд гирифтам. дар инҷа духтаро ма блинчик тайёр кардистам. блинчик подписчико пеш намедонад, бо барои нав подписчико омода кардам. 2 дона тухм, 3-4 қошуқ шакар мерава, 1 стакан шир хел мекобемша. баъд бинен иҷада 1 қошуқча сода дар даруни оби нав ҷӯшидагида
орда ҳамроҳ мекунем. Тақрибан 1 стакан орд мерад. духтаро бинен амихе камтар ғавзтар мешава хамираш. баъд оби кипитока ҳамроҳ мекунем. 1 стакан оби кипиток ҳамроҳ кардам. баъд равған 3 қошиқ равған ҳамроҳ мекунам. тамом. дар сковородкаи гарм, сковородкаро пешакӣ мемонем гарм мешава, пухта мегирем. ҳамин сковородка вақте ки гарм боша ҳамиқа пузирок метия, пузирокҳош хушрӯ мешава. агар сковородка хунук боша пузирок наметия духтаро, ира пешакӣ мегӯм. анимиқа рецепт дора, ҳамиқа нозукиҳо дора, секретош қатъи на ҳамаша нишон додам. мепазен хоҳен какао меандозен, шоколад мешава, ягон ранг меандозен, рангош дигар мешава. агар хоҳем блинчика намхе ғавзи баъд намекунем ки блинчики ғавз бо хамириш хеле хурдандам камтар хеле мях ки блинчик намешава, ғавзтарак меояд. духтаро рецепти блинчика ки чӣ хеле тайёр мекунад дар комментария нависен ку ма бубинам ку рецептҳои шумо чӣ хеле рецепти идеални блинчик боша ки бо як каси дигар мегира вай савоб мегира рецепти шуморо. ман ами рецепт қатъ мекунам беҳтарин мешава. лекин блинчик чанд намуд рецепт дора, ҳар кас ба методи худаш тайёр мекуна, ба рецепти худаш. барои ҳамин нависем бо як одами дигар намедонистагӣ бубина савоб мегирен. раҳмат барои дастгиритон. худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед.